Салом алейкум бародаро. Ирӯз хостум дар бораи чизе ки дар ҳаёт моро намемонад ки дар ягон кор муваффақ шавем ва қобилиятнокӣ мо рафта рафта баланд шавад. ҳисоби ҳамин то дар ҳаёт орзу надорем, мақсад надорем. айрӯи чӣ? айрӯи фоҳишагӣ кардан ва ҳар рӯз видеоҳои ҳаром тамошо кардан ва ба дасти худат бо воситаи ҳамун видеои ҳаром ба дасти худат хита ҳаром кардан. Дар ҳамин ҳолат главни мотиватсияи ту ки пари вай қобилиятнокита гум мекунӣ, номус ай ҳама чизи главни номуса, номусат паст мешавад, имонат кам мешавад. Ба як чизи дигар ман хотиррасон мекунам барои шумо. Дар Хитой ин сайто кор намекунанд. Ина представит кунем ки Хитой давлати мусулмонӣ нестай, не ки вай мусулмон нестай, не ки медонанд ки ҳамин чиз чӣ хел инсона айра бераҳа мекунанд. Медонӣ дар Хитой ҳамин сайто маҳкаманд, сайто дида намешаванд. Дар Хитой Google, YouTube ҳамин чизҳои беруна дида намешаванд ва сайтҳое ки ҳамин сайтҳои фоҳишагӣ, яъне ки порно, ҳамин сайтҳо ҳастанд, даромадан намешаванд. Ба воситаи дигар программа медроем. Программа номаш VPN аст. VPN мо метавонем ки Google истифода барем, YouTube истифода барем ва дигар сайтҳоро истифода бурдан метавонем ба воситаи VPN. Ва бисёр одамои хитоӣ, бачаҳои хитоӣ то синни 22-23 солагира намедонанд ки Google чия, YouTube чия. И видеои хеле фоҳишагӣ намедонанд ин чизҳо чиянд. Мирӯз ту видеои ҳаром тамошо кардӣ ва дасти худат хита ҳаром кардӣ, ту фаҳм ки то муддати 4-5 рӯз ту ягон кори фоиданок овардан наметонӣ дар ҳаётат. Зато ки ту 5 минута хурсандӣ, не ки 5 рӯза дар азобӣ ва 5 рӯз ту ки будани хита намедонӣ ва пеш орзу мақсадҳои гузоштагӣ ку дар муддати ҳамин 4-5 рӯз ҳамон мақсади ту ай дуронат буромадан мегира, ҳамон орзуи ту буромадан мегира, мотиватсияи ту фуромадан мегира. Дар муддати 14 рӯз агар ки ту ҳаромӣ накунӣ, видеои ҳаромӣ тамошо накунӣ, фоҳишагӣ накунӣ ва ҳар рӯз намоз бихонӣ, ки дар намозо дуо кунӣ ки Худои таоло маро бо роҳи рост ҳидоят кун, имони маро мустаҳкам кун, аз васвасаи шайтон маро боз кун ва дар ҳаёт кадом кор барои ман хурсандӣ меорад, ҳамон корра насиби ман гардон. Кадом кор ҳастай ки оянда ай ӯ кор ман лаззат мебарам, ай ӯ кор ман хурсанд мешавам ва ӯ кор кори фиребгарӣ набошад ва ӯ кор кори фоида бар фоидаи одамо бошад. Худои таоло ҳамин чиза барои ман муҳайё кун. Вақт дар кадом ҳолат дуои ту қабул мешавад, дар ҳолате ки бародар ту ҳаромӣ накунӣ, фоҳишагӣ накунӣ, ҳар рӯз уна видеои бемаъниро тамошо накунӣ. Агар ки видеои бемаъниро тамошо кардӣ, ин корро кардӣ, ту бародар ягон ва дар ҳаёти намефаҳмӣ ки ту чӣ мақсад дорӣ, чӣ орзу дорӣ. 70% дар кор муваффақ нашидан, дар 70% успеха добиваться накардани мардам ай ҳамин ҳисобай. Ва ман ҳайронам ки блогерони тоҷик, бачаҳои одамои тоҷик ҳастанд, блогерони тоҷик ҳастанд ки дар бораи мотиватсия гап мезананд, дар кор муваффақ шидан, маладес қаншо назананд ва ё суханои беҳтарин мегӯянд ва ё ҳамаи одамо дар кор мегӯянд. Не ки ба фикри ман чизи главни ай ҳама чизи муҳим ҳамин чизай. Муваффақ шидан дар кор ай ҳамин чиз ту дар сар мешавад. Пеш Худои таоло дуо кардан ва ай корҳои ҳаром худро боз доштан ва ай видеои ҳаром ҳар рӯз дар видеои ҳаром тамошо кардан, ай ҳамин чиз агар ки ту боз дошти ку, иншоллоҳ ман ҳаматон гарантия метиҳам дар муддати 2 ҳафта то 1 моҳа ту ки будани хита мефаҳмӣ ва коре ки ту нағз мебинӣ ва коре ки оянда барои ту фоидаовар аст ва коре ки дар оянда барои халқ фоидаовар аст, ҳамон чиз насиби ту мешавад бародар. Чизи аз ҳама главниш чие ки дар ин чиз ҳар яки шумо роҳат мекунед. Агар ки дар муддати 2 ҳафта шумо тоқат кунед видеои ҳаром тамошо накунед, фоҳишагӣ накунед, умуман ҳамин корҳои ҳаромиро накунед, дар муддати 2 ҳафта худтонро боз дорем, медонед шумо чӣ хел чувств мекунед. Шумо уже автоматики шумо худтонда уверенность пайдо мекунед. Оста-оста дурони шумо да уверенность пайдо мешавад. Оста-оста уже автоматики мотиватсия пайдо шидан мегирад дар дуронат. Фаҳмидӣ? Ва оста-оста орзу мақсад буромадан мегирад дар ҳаётат. Баъд ту мефаҳмӣ ки
чӣ орзу дорӣ, чӣ мақсад дорӣ. Агар ки ҳама чиза ки кардӣ, мотиватсияи ту мефурояд, мотиватсияи ту гум мешавад. Мисол шумо ягон клиент хати вохӯрӣ дорем, ягон клиент хати шумо вохӯрӣ дорем, ҳамин рӯз клиента гуфтем ки пага вомехӯрем, ҳамин шартнома бояд бандем, ин фоида беҳад нағзай. Ва шаб ту рафти ҳаромӣ кардӣ, фоҳишагӣ кардӣ, ё ки видео бемаънӣ нигоҳ кардӣ, ё ба дасти худ ҳаром кардӣ, саҳарӣ мехезӣ, барвақт якам сообщение чия? Сообщение ҳамун бародарай, нависаги ки бародар, ин рӯз ман кор дорам, омада наметавонам. Встреча отмена. Любой татон агар ки пеш ам хеле кор кардаген, дар ёд биёрем, ана ҳамун айрӯи ҳамин кори ки ту бегаи ҳаромӣ кардӣ, саҳарӣ кори ту отмена шид. Корат барор нагирифт. Дар муддати 4 рӯз фақат ҳамин хелияй. Чӣ коре ки, чӣ плане ки 4 рӯза дорӣ, вақте ки ту ҳаромӣ кардӣ, дар ҳамун 4 рӯз ту уже ай ҳамун корот дур шидан мегирӣ, корот барор намегиранд. Фаҳмидӣ? Вақте ки агар ки бо гуфтестам 2 ҳафта ҳамин корои ҳаромии худтонро боз доштем, баъд уже мотиватсия пайдо мешавад, дар шумо мотиватсия пайдо мешавад ва любой кори шумо бо хурсандӣ, бо хушӣ, бо хурсандӣ анҷом меёбад. Якумш, дигимаши ки вақте ки ту дар вақти 2 ҳафта пас, амин 2 ҳафта пас уже рӯи шумо да уже нур бромадан мегирад. Яъне ки да ягон одам, любой одам просто шумо да берун рафтестем, любой одам шумо да интерес мекунад. Да баъд ту ҳайрон мешавад. Меги ки чиба ки амин пасин время ҳама одамо мара нигоҳ кардастанд, ман да интерес дорам. Хеле бародар, ин айрӯи чия? Айрӯи ки дар рӯи ту нур шидагиай. Нур ай. Фаҳмидӣ? Дар кадом ҳолат нур айрӯи ту мепара, айрӯи ҳаромӣ кардан, анамо нур айрӯи ту мепара. Ҳама вақт дар корат муваффақ бошӣ ва мотиватсияи зур пайдо кунӣ, дар муддати 2 ҳафта боздор. 2 ҳафта не, ман нагуфтестам ки баъд 2 ҳафта бо бира ҳаромӣ ки не. Просто ман гуфтестам ки то 2 ҳафтара қиндай хата қапида, баъди 2 ҳафта вай уже туда вай мешавад, одат мешавад, баъд ту ҳеҷ вақт дига ҳаромӣ намекунӣ. Фаҳмидӣ? Толо ҳамин чиза барои ту ато мекунад, ту худат ин чиза ҳис мекунӣ, худат автоматики ҳамин чиза ҳис мекунӣ ки худои таоло уже ҳамин чиза барои тура уже додагиай. ҳар хел фикро дар сарат омадан мегиранд, дигар ту мехезӣ айпай зиндагӣ мешавӣ, айпай орзу мақсад шидан мегирӣ, ба рӯз та рӯз ҳаётат интереснитар шидан мегирад ва рӯз та рӯз дар ҳаётат навигариёи хуб шидан мегирад ва рӯз та рӯз ту фоида овардан мегирӣ дар ҳаётат ва рӯз та рӯз сатҳи зиндагии ту баланд шидан мегирад. Бародар, барои ҳамин ин чизе аз ҳама главнияй, ин чиза гуфтагиян, бародаро ҳама гуфтагиян ки ман дидагим ки зарар дора, барои ин хел зарар дора, барои ин хел зарар дора. Не ки ман надидагӣ будам ки сами главни барои дар кор муваффақ шидан вай чӣ хел зарар дора, чӣ хел зарар мерасонад ва чанд қа муҳлат ту метавонӣ ки худта боз бидорӣ, штобе ки дарши ту ай чиз вообще ту дур шави дигар дар тамоми ҳаёт. ин чиза не ки ҳеҷ ка фаҳмодагӣ набуд. Ман ҳамин чиза хостам ки барои шумо пешкаши шумо кунам, штобе ки шумо ҳамин чиза бифаҳмед. Бародаро, иншоалло ки ай гапои ман ягон таи шуморо фоида мебиёяд ва касоне ки ай чиз бохабар нестанд, бародаро, ҳамин видеоро ба дигар бародарони наздиктон рӯӣ кунед, то ки ай чиз бохабар бошанд ва сари вақте ки бародаро ай роҳи бад гардед, дар зиндагитон ягон орзу мақсад кунед ва дар ҳаёт пеш рафтан гиред.